салому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки мебинед мана бегоҳ аст, шаб шуда истодааст. мо аз шаҳри Екатеринбург, худо хоҳад мана акои Исроил борои мардума ҷамъ карда истодан, дар хизмати халқ ҳастанд иншоаллоҳ. Чӣ хеле ки мебинед холодильник, велосипед, тамоми таҷҳизоти зиндагӣ аст. гиред, ҳамин тамоми чиза роҳӣ кунед, аз дастон меомадагӣ ҳамеша гиред. бародари азизам, шаҳри Екатеринбург мо ҳузур дорем. Мошин худо хоҳад рӯзи 31 июл, рӯзи якшанбе, аз Екатеринбург ба Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд ноҳияи айни тамоми деҳаҳояш аз боло иншоаллоҳ марзиш сар карда Маччоҳу поён инҷа мефурем, Искандаркул, Махшеват, Ҳайронбет, Дижик, тамоми деҳаҳои ноҳияи айни, Сангистону, Зосуну, худи Варзи Манор, маркази ноҳияи айни, то Кӯҳруду, Зиндакуну, дашти Ҳайсару, алҳамдулиллоҳ ноҳияи айни озиз мисли шаҳр шудаги шаҳраки айни. деҳаҳо 68 та, ҳамаи деҳаҳоя гирем. Агар бародари азиз баъзе деҳаҳо шояд намегирем, хафа нашавед. мақсад иншоаллоҳ даҳваи оянд бо дига деҳаҳое мегирем. бародари марзӣ зинда бошанд, бародари ноҳияи айни Тоҷикистон умуман гуҷое набошад, занг занед. то душанбе иншоаллоҳ дастафтор мекунем Хуҷанд, тамоми минтақаҳош. дӯстои азиз, видео дароз намекунем. мана чӣ хеле ки мебинед бародари азизи мо ҳама боистодан аз дастатон меомадагӣ чиза ҳамеша чӣ кунед, номерои акои Исроил дар зери навор мешавад. ин одам ватсап доранд, дар ватсап любой время менависед. агар иншоаллоҳ дар роҳ бошанд, дар чӯли Қазоқистон дар роҳ бошанд, ҷавоб метиҳанд. худо хоҳад ҳар ҳафта рафта омада истодан, як моҳ 2 бор 3 бор иншоаллоҳ. боро ҷамъ кунед иншоаллоҳ. рӯзи 31 июл мошин ба роҳ мебурояд. ассалому алайкум. дӯстои азиз, ногуфта намонад, билетҳои арзон дар тамоми рӯи ҷаҳон ҳаст. аз Екатеринбург Хуҷанд, аз душанбе Екатеринбург Москва, тамоми билетҳои арзон. занги шуморо низ интизор ҳастем. номераи манам дар зер навор мешавад. ассалому алайкум.